UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Хеле ошба рафта фаҳмидам де проблемаша. Сони ҳама каса ҷамъ шудиму сони проблемаша ҳал кард додем Акмала. Дадош, ҳамин оини пластикамои акҷо шумо заказ кардед? Ҳама ҳамсояҳо гап-гап, акҷо гифтитон чанд пул будааст гуфта. Ҳама ман гуфтам, ки шавҳарам охир вкусаш зерде гуфтам. Конечно, вкуси ман зер, занак. Ман специально рафта ҳамин профили роллер пласт месозӣ гуфтам. Роллер ки месозӣ гуфтам ва четырёхкамерный де, ҳам турецкий технологияги шудагӣ, ганда зӯр, на овоз айси мебурд, на овоз айси медарод де. Ҳам 15 сол гарантия шайде. Ту бу 15 сол гарантия нест, занак, зато ин бу 15 сол гарантия шайд. Ман ба ами заказ кардам, гарма как де. Ҳам ба задам намештаст, ай? Не, 15 сол ҳеч не, офтоб, борон, барф. Нас. Эгаш кунед, дадош. Мана тирезаҳои навам гирифтем. Анҷоми нав кай ба ман багирам метед? Мана ман Инстаграм ба якта кута дидам. Ҳамаха хушрӯ гӯй, дадош. Мебинед ку, ҳавасатон мебиёд. Не. Скидка шудаги будааст, 1500 сомо будааст. Акун, занак, гӯш кун де. Гап ва 1500 ба не. Ман хоҳи 2000, 3000 бам харида метиҳам. Просто мин дугона тайку мин вай доманда. Наргиза будми? Ту ба таъсиф мекунад, чизе хари, ҳамона мехарад, чо куни, ҳамона мекунад ку. Ҳозир ту 1500 ба куртаи хари. Ваям сони шавраша рафта зиқ мекунад, юх, мама хирда тид, ахмон курта хирда тид мегӯяд. Ва шавраш 1500 аку ҷо ёвам мегӯяд, ай таксист ку. За рулём ӯ экре мегардад, ки ман 1500 аку ҷо ёвам, занама курта хирда тиям рафта, ҳушаш банд мешавад ми, рафта авария мекунад ми, мошинаш ба се-чор кас мешавад, вай мемурад ми. Пушти якта курти ту се-чор кас мемурад. Ҳамин чиза мехоҳӣ ту? Мехоҳӣ ҳамин чиза? Не, намехоҳам курта. Дакор не, я? Чо кунем курте? Че дакор? Чо мекунам? Ман рафта чой дам кунам. Рафт, дам кун. Хайрат бовар карда. Бошад, 1500 ба курта харида медодам. Ширкати дорусозии Виста хоҳони саломатии шумост.